Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, дӯстони азиз, меҳмонони канали Оилаи тоҷик дар Екатеринбург. Дар ин навор мо дар бозори Таганский рядем, ҳамроҳи хоҳарам, аҳли оилааш Сабрина. Дар иҷои нулучамани пайваст кардем бо воситаи телефон. Ҳар боре ки моро хумори ватан мегира, зиқ мешавем камтар, бозори Таганский ряд мерем, бозори тоҷико, дар ягон кафе мешинем, хӯрокҳои миллии тоҷикӣ заказ мекунем, зиқимонро мебурорем, чақчақ мекунем, хумори дурӣ аз ватана мешиканем. Инам хел, дӯстони азиз, марҳамат, навори моро тамошо кунед ва бо мо бошед. Салом, дӯстони азиз! Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Ман ҳам созум, назм. Ина бо бромадам видеода, буфаратон, нафоратон. Ина бо ма навори нав мекунем, яки бешаи навор мефорам, камтар гап занам дар бораи кормон, кори Фаберлик. Чели шумо медонед, уже мо Фаберликда кор мекунем, катиочам кор зурай, хушрӯай. Хай, ами гапора уже медонед. Яки в чем работа заключается? Шумо кай ки регистрация мекунед Фаберликда, шумода маҳсулотои Фаберликда ай 20 то 70 фоиза скидкай, представляете, выгода. Буфоротон, товарооборот мекунед, нафоротон, товарооборот, просто барои худтона заказ мекунед, да, барои хонаи худтона ба скидкои нағз, даже магазин, да, амхели скидко нестанд, да, например. Баъд шумо ҳар 20 рӯз пас маошҳои нағз мегиред ай тарафи компанияи Фаберлик, бонусҳои нағз. Бо кай ки званиятон баланд шавад, кай ки директор шавед, ай тарафи наставниктон ягон чизи қиматбаҳо, да, подарка получать мекунед, ягон чизи тиллоӣ. Ина, дӯстони азиз, марҳамат, духтаракои азиз, биёед, кор кунед. Ина ика духтаракои тоҷик, ика духтаракои бисёр миллионер шидестанд, ба орзуошон расидестанд, сказочной жизни шидестанд ами духтарако. Да шумо ни ай о духтарако чӣ камӣ доред? Шумо ни биёед, кор кунед, зиндагитона хубтар, беҳтар кунед. Ина зиндагии кӯдакотона хушрӯ кунед. Ина кӯдакотон ба шуморо як мотиватсия калонай. Шуморо мефорад, ки пӯшокҳои нағз дошта бошанд кӯдакотон, мактабҳои нағз да бихонанд. Шумо ни ами хел, хай, барои ами биёед, зиндагитона хубтар, беҳтар кунед. Нарен дига кори давлатида кор накунед. Фаберлик аям хеле кори давлатида 100 бор созтарай, беҳтарай. Шумо барои худтона кор мекунед, 12 соат дар потон рост наместен. Ина даже ма шумода мегӯм, вот шумо ягон кори дигара наравед, шумо кати ма кор кунед. Ина чӣ ба шумо кори давлатида меред, а кати ма кор намекунед? Дӯстони азиз, духтарони азиз, биёед, кати мани кор кунед дар Фаберлик. Ҳамакаса мо бой мешем. Гиринтари бихӯрем, ба маза. Мари Хайём ҳушида буд ҷои Душанбе. Бачо. А вы что, когда собираетесь? Мода шашлик овардам. Дар иҷа мо вохӯрӣ кардистем. Ҷои вохӯрии мо угадать кунем, куҷое. Точка. Салом, дӯстони азиз! Биби Манзура, гап закун. Салом алейкум! Хеле созен, нағза. Хеле вақте надидабдемтон, не вохӯрӣ кардем. Моро надида будем. Шуморо надида будем, омадем вохӯрӣ. Подписчика моро надида будем, ош моро мебинад. Ҳамро надида будемтон. Муроҷон хай салом намекард. Сегодня такой. Ана мевагиё. И мевагиёро худо додай. Бигире. Изонаташ биги. Гарм шидакан, душна чӣ хеле аст? Я-то? Нет, я-то. Через. Стесняйся, бери. Все. О, наброд. Соат уже 6 шидаи. Дер рӯшан кишро. Ҳаҷа вообще шав намешавад тобистон. Мардум аз соати се. Як торик мешавад, мебинӣ, ки рӯз шуда, соат 2 мебинӣ, ки рӯза. Соати 3 дар Русия. Дар берун будам, бу шишта ман рафта истам. Якум бора мебинам тариқ. Рӯз шишта дар берун рафта. Ман шалуғу дер хоб мекунам. Соати 2, 3 дар хоб мекунам. Мехезам, пеша хоб мехӯрам. Азиза нигоҳ мекунам, уже субҳ дамидай. Баъд хоб мекунам. Бомдода мехонам, баъд хоб мекунам. Агар хоб бара, бомдод мехезад. Ну, можно её поздравить. Можно. Ҳама сӯза наваса ҳавасо. Ина ҳоҷи биби исишка. Сӯза. Ина подписчика ёд накард очама. Ха, салом бигем ҳамара. Саломатитон сол. Чокан саг аз Сага газида. Сага газида. О. Я пас нишидагия. تو همون ستاره که توی قصه هم بودی، تو همون امیدی بودم واسه غصه ها بودی، واسه غصه ها بودی. تو برام همیشه موندنی، همیشه خوندنی، تو کتابی قصه های رفتنی یه بودنی. اگه یک شب توی آسمون نیای ببینمت، یا اگه نخوای تو را майда майда. از آسمون بچینمت، میرم آنجا که دیگه نه شب باشه نه آسمون، یه پرنده بیشم مانده تو دنیا بینشون، مانده تو دنیا بینشون. تو همون حال عشقی، تو همون مقدسی، تو همون امیدی بودن، تو هوای بی کسی، تو هوای بی کسی.